ҳодисаҳое ки дар навор мебинед дар асоси саргузашти воқеӣ ба навор гирифта шуда ва саҳнаҳои ваҳшатнокеро дар бар мегирад. нафарони бисёре орзуи ба кӯҳу ҷангалу мамнӯъгоҳҳо тамошо рафтанро доранд ва мехоҳанд ҳар сол боре ҳам ба сайёҳӣ пардозанд. агар шумо рӯзе ба чунин сафарҳо бароеду орзуҳои шумо ба ваҳшат мубаддал гардад ва шумо сайди ҷонварону хатарҳо шавед, чӣ мекунед? аз чунин орзуҳо даст мекашам. метавонистед даст кашед, лек шумо аллакай ба сафар баромадеду ба ҳодисаҳои ваҳшатноке гирифтор шудаед. акнун лаҳзаҳои мубориза бо чунин хатарҳо фаро расид. салом дӯстон, ман Кавсар. навори имрӯза бошад дар асоси саргузашти ваҳшатноки воқеӣ ва филм бо номи роҳи марговар. алекс ва Ҷен ҳам орзуи ба мамнӯъгоҳ тамошо рафтанро доштанд. мехоҳед фаҳмед ки бо онҳо чӣ рух дод? пас лайк монда обуна шавед ва то охир маро ҳамроҳӣ кунед. алекс ва дӯстдухтараш Ҷен барои ҷустуҷӯи кӯл ва тамошои мамнӯъгоҳ омодагӣ медиданд. онҳо ба сафар баромада ба даромадгоҳи мамнӯъгоҳ расиданд. як посбони мамнӯъгоҳ ба алекс гуфт пайроҳае ки ту рафтан мехоҳӣ баста аст ва ба онҳо пешниҳод мекунад ки ба минтақаи дигари мамнӯъгоҳ раванд. посбон харитаро пешниҳод мекунад, аммо алекс рад мекунад. ӯ боварӣ дошт ки роҳро хуб медонад. пас аз сайри боғ алекс пояшро захмӣ мекунад. шаб шуд ва онҳо қароргоҳи худро барпо карданд. ҳангоми хӯроки шом онҳо бо як роҳбалади сайёҳон ва шикорчӣ Бред вохӯрданд. Бред бо Ҷен суҳбати ширине доштанд ки алексро асабонӣ мекарданд. Бред ба Ҷен пешниҳод мекард ки ман туро ба сайёҳат мебарам, гарчанде ки алекс ва Ҷен намехостанд ки дур раванд. субҳи рӯзи дигар алекс тасмим гирифт ки ба боғи амиқтаре раванд ва мегуфт ман дар он макон кӯли дорои шаршараро ба хотир дорам. дар роҳ алекс изи пои хирсро дида ба Ҷен нагуфт. онҳо дертар ҷасади оҳуи нимхӯрдашударо диданд. ниҳоят ба ҷои гуфтаи алекс расиданд, аммо ягон кӯле ва шаршарае нест. дар охир онҳо қабул карданд ки гум шудаанд. Ҷен телефони худро ҷустуҷӯ мекард, аммо телефонашро аз ҷуздонаш гирифта дар мошин фаромӯш карда буд. алекс иқрор шуд ки ин маконҳоро бори аввал мебинад ва ба Ҷен дурӯғ гуфта ӯро ба ин ҷо барои пешниҳоди оиладор шудан оварда буд. Ҷен аз алекс асабонӣ шуда мегуфт ту маро овардӣ, ман намехостам. акнун кӣ медонад моро чӣ интизор аст? онҳо қароргоҳи дигареро барои шабгузаронӣ омода карданд. Ҷен аз алекс узр мепурсид ва захми пои алексро аз назар мегузаронданд. пои алекс хело хунин шуда буд. онҳо намедонистанд ки бӯи хун диққати бисёри даррандаҳои хунхорро ҷалб мекунад. шаб ҳангоми хоби онҳо хирси сиёҳ омада хаймаро бӯй кард. саҳар онҳо бедор шуда диданд ки чизе ҳама хӯрокҳои онҳоро хӯрдааст. ҳангоми сайёҳат кардан ба кати хоби хирс дучор шуданд ва билохир фаҳмиданд ки дар минтақаи хатарнок қарор доранд. хостанд то бегоҳ роҳ раванд, то ба наздикӣ ва аз макони хатарнок раҳо шаванд. боз барои шабгузаронӣ хаймаро барпо карда хоб карданд. субҳи рӯзи дигар алекс хирсро дар наздикии хайма дид. хирс ба тарафи онҳо меомад. онҳо дар даруни хайма пинҳон шуданд. хирс омад ва ба тарафи Ҷен ҳамла кард. алекс Ҷенро ҳимоя мекард. хирс ба пои захмии алекс чанг мезад. Ҷен бо ёрии асбоби дорупошӣ тавонист хирсро каме дур кунад. хирс баргашта омад ва алексро аз хайма кашида дар пеши чашмони Ҷен зинда хӯрд. Ҷенро ваҳшат фаро гирифт. гурехта ба болои дарахте баромад. садои чархболеро шунавид. садо мекард, аммо чархбол ӯро намедид. Ҷен дубора ба хирс дучор шуд ва тавонист гурехта аз шаршара поён шуда пинҳон шавад. хирс ӯро надид. аз шаршара ба поён афтида пояш шикаст. пояшро баста мехост зудтар аз ҷангал халос шавад. шаб оташи барои наҷотро равшан кард, то нафаре равшаниро дида ба кӯмакаш шитобад. шаб аз тарсу ваҳшат хоб намекард. саҳар дар назди дарахте нишаста хобаш бурд. бедор шуд ва гавазнеро дар наздаш дид. дар наздикӣ обро дида ба сӯи об давид ва дар қайиқ нишаста ба наздикӣ рафт ва дар роҳ афтида аз ҳуш рафт. роҳбалади сайёҳон ӯро дида ба сӯяш медавид.
дар охир пас аз чунин саҳнаи ваҳшатнок ӯ наҷот ёфт. Алекс бошад тӯъмаи хирси сиёҳ шуд. бо ҳамин филм ва ин саргузашт ба поён расид. филми даҳшатангези рокҳои маршрут ё бо англисӣ бекентри 2014 буд ки пешниҳоди шумо кардам. филм аз ҷониби Адам Макдоналд дар асоси достони воқеии як хирси сиёҳи гуруснаи одамхӯр ки ба Марк Ҷордан ва Жаклин Перри дар кишвари паси боғи музофоти Миссинайби дар шимоли Чапло, Онтарио дар соли 2005 ҳамла карда навишта шуда ва коргардонӣ шудааст. саҳнаҳои саргузашт ва филм дар Канада ба навор гирифта шудааст. тавсияи ман барои нафарони дӯстдорони сайёҳӣ ҳамеша бо эҳтиёт будан ва мубориза дар ҳар ҳоле ки набошанд. нафароне ки мехоҳанд филмро ба пуррагӣ тамошо кунанд, филм дар телеграм канали ман ҷой дода шудааст. ба силкаи дар описания буда ва ба комментария даромада силкаро зер кунед. шуморо рост ба ин филм мебарад. нафароне ки мехоҳанд чунин филмҳо ва саргузаштҳои воқеӣ бисёр шаванд, пас обуна шавед ва наворро ба дӯстонатон фиристед. хайр, то наворҳои баъдӣ.